Бачаам, Лабай, дада. Ҳамин оши сиялаф дар баҳор бисёр хуб да, ёда бисёр мекунад. Не ки чӣ гуфтаниям, бачаҳо, духтарҷонои ман, бачаам, гӯш кун: дар ҳамин зиндагӣ одам бояд дурӯғгӯ набошад. Як зарбулмасали тоҷикӣ ҳастай ку: офтоба ба доман паноҳ карда намешавад. Ҳамин дурӯғ як рӯз не, як рӯз як ҷо дурӯғ гуфти, як ҷои дига намефаҳмад ва одам ҳаво. Бале, бачаам, ба одам шарманда мешавад, одам изокаш мешавад. Ҳа, Сумаяҷон, ҳа, духтари маз, гир, бачаҷон, гир, гире, кани гирифтан, гире. Ана як рафиқ доштем, бисёр дурӯғгӯ буд, бачаам. Чанд бор дурӯғ гуфт, чанд бор дурӯғ гуфт, ба оқибат гапша дига бовар намекардам. Оя латифа ҳастай ку, як дурӯғгӯ мега: «О, хонам сӯхт, хонам сӯхт». Як бор мега, ду бор мега, мардум медаванд, меран, хонаш сӯхт, ов занем гуфта ки хонаш сохт. Дуюм бор мега, сеюм бор, чорум маротиба мега: «Хонам сӯхт, э, мардум, ёрдам куне», ки ҳеч ки намебиё. О, меган ки бо дурӯғ мегӯ да. Ана барои ҳамин дурӯғгӯӣ хуб нест, бачаҷон. Ана барои ҳамин дурӯғгӯӣ оқибаташ яъне ки шармандагӣ, изо кашидан аст. Падарҷон, авқоти дуюмро биёре. Тайёр шуд авқот? Ҳа. Хези, бачаҷон, хези, биёре, чӣ гап надорам. Биёре, дарда, биёре. А, ина кани, холуҷон, бачам, ки бошад? Гир, гир, бачам, кияй боз? Ҳамсояй. Сумаяҷон, духтарҷон, хе гӯ ки падарам нестам. Ман намерам, падарҷон. Е, барои чӣ? Гуфт, ман дурӯғ намегӯям. Кибриёҷон, ҳамо амакша гӯ ки падарам хонада нестам. Ман намерам, падарҷон. Барои чӣ намери ту? Ҳозир худатон гуфтед, ки дурӯғ нагӯед. Ёсуманҷон, хе, бачаҷон, худат фарёд кун. Ман намерам, падарҷон. Холмуроҷон, бачаам, ҳамин писар писара. Хе, амакта биёзан ки падарам хонада нестам, ки барвақт нестам. Баъд биё, хӯрока мехӯрем. Падар рафт. Рафта? Офарин, бачам. Кани, кани, кани. Ҳамсоя рафт. Ҳамсоя рафт, офарин. Чӣ гуфтӣ, бачам? Рафтам, гуфтам, ки падарам гуфт, дар хона нестам. Чӣ ба дурӯғ мегӯӣ?